Дуюмин мусобиқаи бонуфузи тоскулои бузурги сайри ҷудои ҷаҳонӣ дар Душанбе бо вуҷуди дастоварди назарраси варзишгарони ватанӣ саҳифаи зарринеро дар таърихи варзиши тоҷикон зам кард. 11 медали арзишманди ҷудокорони тоҷик на танҳо боиси сарфарозии хосаи мухлисони ватанӣ гардид, балки ҳамчунин ному нанги варзишгарони ояндадори ватаниро бар само бурд. Вале то баргузории ин мусобиқаи муҳташами варзишӣ ва баромади варзишгарони маҳаллӣ дар сатҳи баландтарин, албатта ки, корҳои зиёде ба сомон расонида шуд. Тамоми ҳамун стандартҳои ҷаҳонӣ, ки талабот аз тарафи Федератсияи байналмилалии дзюдои ҷаҳонӣ дастур дода шуданд, мо омода ҳастем барои гузарондани Грандслами Душанбе. Бо дастгирии бевоситаи раиси Федератсияи дзюдо муҳтарам Исмоил Муҳаммадзоир тамоми он таҷҳизотҳое, ки мода зарур буданд, дастрас карда шуданд. Имрӯз дар якҷоягӣ бо шахсони соҳибкор ва корхонаҳое, ки дар ин мусобиқа сарпарастанд, мусобиқа рӯз то рӯз, сол то сол дар сатҳи баланд доир ва баргузор гарда истодааст, ки хушбахтона бори дуюм аст, соли дуюм аст, ки Грандслами Душанбе дар ин маҷмӯаи мо баргузор мегардад. Ва ногуфта намояд, ки аз тарафи Федератсияи ҷудои Ҷумҳурии Тоҷикистон, ташаббусҳои раиси федератсия Исмоил Мамадзоир барои мухлисон, барои ҳаводорони ин намуди дзюдо дар муассисаи мо ройгон мебошад. 2 майи соли 2025 фурсати деринтизори рақобатҳои сатҳи ҷаҳонӣ барои варзишгарону мухлисон ҳам фаро расид. Мухлисони маҳаллӣ аз хурд то бузург, чун дар мусобиқаи пешини байналмилалӣ, аллакай аз субҳи барвақти рӯзи якуми сабқатҳо ба самти маҷмӯаи варзишӣ мешитофтанд. Ҳар нафаре аз хурд то бузург, албатта ки, ба комёбиҳои варзишгарони маҳаллӣ дар майдон бовар дошта буд. Дар давраи мо, мисол, шароит камтар вазнинтар буд. Мисол, ҳозир ба гуфти тоҷико, ки солимо ин аст, чизо ин аст, ҳозир ба дараҷаи олиш баланд рафтагиай. Ҳамин ай ёшо бисёр хоҳишмандем, ки бисёр ба варзиш омода бошанд, ҳамин парчами миллии Тоҷикистонро баланд бардоранд. Ман қатъи устодам омадам мухлисӣ кунам ва ҳамин чемпионотро тамошо кунаму оянда мехоҳам, ки як ҷари чемпионҳо, парчамбардори Тоҷикистон шавам. Хушбахтона, имрӯз мо бо як умеду орзуе омадем, ки варзишгарони мо дар вазнҳои 60 килограмм, 66 килограмм рақобат мекунанд. Иншоалло, мо боварӣ дорем, интизор ҳастем, ки инҳо медалҳои тилло ба даст меоранд. Барое ки ман пагаи дур як соат вақт мондагиай, дар именно толор ҷо нестай. Ман як мураббӣ, ман як мураббӣ, ба ман як эҳсосиёт дод, ки ман даже худам тайёр будам, ки буром, ҳамун чизи, ҳамун медали тиллор ба ватан баргард. Ман омадам, бачаҳоро як машқ додам, ҳамаро ман ҷамъ кардам, гуфтам: «Бачаҳо, як бор баре бибинед, шумо барои ҳозир гӯштини имрӯзае, ки шумо мебароед, шумо барои худтон, шумо барои ҳамон одамои омода моро дастгирӣ мегиранд, ҳамои моро мотиватсия медиҳанд. Мо барои ҳаё бояд бароем ҷанг кунем. Мо аз мондагимон, аз ваёи худ вообще бояд фаромӯш кунем ва дар гилем баромадем. Мо барои ватану барои давлат бояд гӯштӣ мегирем». Қобили қайд аст, ки аз таъсиргузортарин чеҳраҳои ин Грандслами Душанбе дар радифи масъулону ташкилкунандагони дигари мусобиқа маҳз волонтёрон буданд, ки хизмати эшон дар давоми 3 рӯзи чорабинӣ барҳало ба чашм мерасид. Муоширати ин гурӯҳи ҷавонони хизматрасон бо се забон, албатта, корҳои ташкилиро ба маротиб осонтар менамуд. Ба қадри кӯчак бошад ҳам, хизмати худро дареғ надошта, омада дар ин ҷо вазифаи худро анҷом додем. I'm really happy because I'm here and I'm like volunteers for 3 days and it was very good. It was good adrenaline for us and I want to be here another and another. Сомон Махмадбеков здесь вышел, и вы хотели у него взять интервью. Была огромная толпа детей, которые хотели с ним сфотаться, они вам мешали. Допустим, вот мы их сдерживали, чтобы они не кричали, не орали, и чтобы у вас интервью было удачным. Ҳамин тариқ, рӯзи аввали баргузории мусобиқаи Гранд-слами Душанбе ҳам фаро расид. Аз кишвари мо дар миёни 226 варзишгар аз 27 кишвари дунё 14 варзишгар ба майдон омаданд. Вақти ҷамъбасти рақобатҳо дар вазни 48 кило, албатта ки таваҷҷӯҳи мухлисони маҳаллӣ бештар ҷониби баромади Аҳлия Муъминова буд, вале ӯ аллакай аз аввалин рақибаш шикаст хӯрд. Дар вазни то 48 кило миёни бонувон ахиран медали тиллоро Ҷамсран Анудари ба кишвари Муғулистон бурд. Вале вақти рақобатҳо дар вазни то 52 кило миёни бонувон дар таърихи ҷудо саҳифаи зарине варақгардон шуд. Аввалин маротиба дар таърихи ҷудои кишвари мо як бонуи ояндадори тоҷик дар миёни ҷоизадорон қарор гирифт. Ин ҳам Мадина Қурбонзода буд, ки дар рақобати нахуст Ерен Тагановаи туркманро тариқи имтиёзи иппон ба зудӣ шикаст дод. Мадина вақти рақобат зидди Бландин Понти фаронсавӣ дар зергурӯҳи Ди рақобати шадид нишон дод ва танҳо дар голден скор зери чанголи ҳариф монд. Дар рақобати тасаллобахш Мадина тавонист ҳамватанаш Зуҳал Ҷумаеваро ноком намояд. Аз ҳисоби таҷрибаам каме ман бо рақиби франсузиам дар мушкилӣ будам ва бо он дар ҳолати партерӣ ноком шудам ва кӯшиш мекунам, ки таҷрибаи зиёд ба худ ҷалб кунам. Ин аввалин бор аст, ки барои медали биринҷӣ мубориза мебарам ва пеш аз ин дар толори варзиши Кангур ман бо устодам Муртазо Носиров хеле тайёрии хуб дида будем ва кӯшиш мекунем, ки дафъи дигар барои медали тилло мубориза барем. Замони рақобат зидди Хюжи Янги чинӣ баҳри гирифтани медали биринҷӣ Мадина Қурбонзода то фурсатҳои ахири вақти асосӣ баҳри пирӯзӣ муборизаи беамон мебурд ва билохира дар сонияҳои охири рақобат тавонист муваффақ шавад. Маҳз ин имтиёзи ба даст оварда вақти кор дар замин барои Мадина имкони музаффарият пеш овард. Ӯ аввалин бонуи тоҷике гардид, ки дар гранд-слами ҷудо ба гирифтани нишони ифтихорӣ даст ёфтааст. Муборак шава, муборак шава, муборак шава, молодец! Бори аввалин бор мебошад, дар гранд-слам дуюмин бор иштирок кардастам. Аввалин бор аст, ки медал гирифта истодам ва ман хеле хушҳолам. Ба тамоми мардуми Тоҷикистон муборак бошад. Дафъи дигар кӯшиш мекунам, ки медали тиллоро сазовор шавам. Вақте ки дар ин кор набошед, ба филм бисёр одам ин корро намефаҳманд. Чӣ хеле ки варзишгари мо худ гуфт, мешавад, ки гурусна мемонад, мешавад, ки вазн кам мекунад, бисёр азобу машаққати зиёд аст. Не ки мо хеле хурсандем, ки имрӯз ба ин ҷавонияш нигоҳ накарда, ба ин натиҷа ноил гаштааст. Ва мо аз ҳама, чӣ мегӯянд, ба миннатдории худро аввалан ба ҳамаи мухлисон мерасонем, ки ин дастгирии мухлисо аст, ки барои варзишгари мо чунин дастгирӣ мекунанд, мухлисӣ мекунанд. Ва мо кӯшиш мекунем, ки оянда дар дигар мусобиқаҳо низ парчамбардори давлату азизи хеш бигардем. Медали дигари биринҷии вазни то 52 килоро намояндаи кишвари Фаронса Бландин Понт ба даст овард. Баъди ҷароҳат дар соли 2024 ба майдон баргаштам ва имсол вазни худро иваз намудам. Хуллас, ин нахустин медалам дар ин категорияи вазнӣ аст ва баъди бозгашт аз ҷароҳат ифтихормандам, ки ба шарофати омодагиҳои хеш ба чунин дастовард расидам. I'm very proud and I prepare it. Very little to little, and I'm very happy today. Унвони қаҳрамонии вазни то 52 кило миёни бонвон насиби намояндаи дигари кишвари Фаронса Амандин Бушар гардид. Ӯ дар финали ин вазн тавонист, ки Муҳайё Ахматоваи ӯзбекистониро шикаст диҳад. So I was coming here for fight, you know, I tried a lot. Баҳри ин мусобиқа омодагиҳои зиёде дидам. Пас аз ин дастовард ба хулосае омадам, ки натиҷаҳои боз ҳам беҳтареро нишон дода метавонам. Акнун кулли диққатҳо ба чемпионати ҷаҳон аст. Ин мусобиқа ҳам дар роҳи бартараф кардани камбудиҳо имкониятҳо фароҳам овард. And try to come in World Championship the best possible. Баъди оне ки мухлисони ин варзиши олимпӣ дар замини худӣ шоҳиди таърихсозиҳо шуданд, шумораи дастовардҳои варзишгарони тоҷик дар вазнҳои 60 ва 66 кило миёни мардон боз афзунтар гардид. Дар вазни то 60 кило миёни мардон мо тавонистем медали арзишмандтареро ба даст оварем. Нафаре ки дар ин вазн то расидан ба финал сарбаландона се ҳарифашро шикаст дод, албатта ки Меҳрзод Суфиев буд. Ӯ баъди пирӯзӣ бар Винсент Лемаре аз Фаронса ва Асадбек Мисирови ӯзбекистонӣ дар ниманиҳоӣ зидди Маҳмадсолеҳ Қувватов ба майдон омад. Меҳрзод дар ин рақобати сангин зидди ҳамватани худ дар поёни вақти асосии рақобат тавонист бо вуҷуди имтиёзи комили иппон пирӯзӣ ба даст оварад. Пирӯзии арзишманд ба шарофати иҷроиши олии усул албатта ки барои Меҳрзод хушнудии бузургеро дар миён гузошт. Вале мутаассифона барои ин варзишгари тоҷик ва кулли мухлисони маҳаллӣ ӯ дар рақобати финалӣ зидди Балабой Агаеви озарӣ натавонист комёб шавад. Варзишгари озарӣ нахуст соҳиби имтиёзи юко гардид ва баъдан вақти лат додани дасти паҳлавони мо имтиёзҳои худро ба иппон табдил дод. Меҳрзод Суфиев бошад, бо дасти латёфтаву чеҳраи афсурда ва медали нуқра аз майдон берун шуд. Вале ман дар пеши тамом мухлисони худ натавонистам, ки сазовори ҷои аввал гардам ва иншоалло ҳаракат мекунем, машқу тамринҳоро зиёд мекунем ва дар оянда кӯшиш мекунем, ки парчами давлати азизамонро баланд бардорем. Намояндаи дигари кишвари мо дар вазни то 60 кило Маҳмадсолеҳ Қувватов бошад, имкони гирифтани медали биринҷиро вақти рақобат зидди Максим Мерлини фаронсавӣ аз даст дода буд ва танҳо панҷум шуд. To be honest, I prepared a lot. Ба ростӣ, омодагиҳои ҷиддӣ доштам ва ин ҳам асрори комёбист, зеро фурсатҳои зиёде панҷум шуда будам ва мехостам, ки ақаллан як медал дошта бошам. Имрӯз комёб шудам, вале андак ғамгинам, ки рақиби тоҷикамро шикаст додам. I'm a little bit sad that I fought a Tajikistan guy because Тоҷикистон ва мардуми онро зиёд дӯст медорам. Ин ҷо рӯҳияи мубориз буданро эҳсос мекунӣ. Аллакай бори сеюм аст, ки ба Тоҷикистон меоям ва ин навбат тавонистам медали худро ба даст оварам. Good here. This is the third time I come. Last year I was fifth. This time I have my medal. Медали дигари биринҷии вазни то 60 кило миёни мардон бошад, насиби Ариюнбол Энхтайван аз Муғулистон гардид. Thank you very much. I'm very happy. Хеле хушнудам, ки медал ба даст овардам. Ташаккур ба Тоҷикистон, Душанбе. Ин мусобиқа хеле олист. Аз меҳмондориву меҳрубониҳоятон ниҳоятан мамнунам. So fortunately and very good competition. Thank you so much. Рақобатҳо дар вазни 66 кило бошанд, дар масири муборизаҳои майдонӣ барои мухлисони мо ҷаҳони шодиву нишот бахшид. Дар ин вазн яку якбора се варзишгари ҷавони мо, Эмомалӣ Нуралӣ, Обид Ҷебов ва Ёсин Бобокалонов, чун ғолибони се зергурӯҳи асосӣ ба самти мақомҳои ифтихорӣ шитофтанд. Яке аз рӯйдодҳои ҷолиб вақти рақобатҳои паҳлавонони мо дар Грандслами Душанбе ин дар ниманиҳоии вазни то 66 кило ба майдон омадани бародарон Эмомалӣ Нуралӣ ва Ёсин Бобокалонов буд. Бисёр ниҳоят хурсандам аз ҳамин шаб. Дар ҳамин шаб рости гап то рӯза хоб накардам, ки набераҳои ман Эмомалӣ, Нуралию Ёсин Бобокалон баромад мекунанд. Мо пеш аз даромадан ба ҳамин толор ман Эмомалӣ ва Ёсинро таъкид кардам, ки ба хатогиҳо раҳ натиҳанд. 4 дақиқае ки дар ҳамаҳо ҷудо карда шуданд, ҳамаҳоро самаранок истифода баранд. Албатта, барои ман хеле душвор аст, чунки ман ба саҳна барояд, ман дар ҳаяҷонам. Ба чемпионати Осиё рафтанаш хеле тайёрии ҷиддӣ дида буд. Хай, ба ҳар ҳоле ба медали тиллои сазоворам нашуд, бош ба биринҷӣ дарё кард. Бачаи ман сазовори медали биринҷӣ шуд. Ман фахр мекунам, ки писари ман Тоҷикистонро, фахри Тоҷикистон. Ҳоло дар Грандслами Тоҷикистон ман ба як ҳаяҷон ба вай мухлисӣ омадам, ки писарамро аз наздик бубинаму чӣ хел ҳунарнамоӣ мекунад. Мехоҳам, ки ҳамеша дуогӯи онам, ки ба медали тилло сазовор шавад, ҳамеша Тоҷикистони азизи моро ба пеш барад, сарбаланд бошад. Ҳар ду писари ман, худо ба шукр, дар Грандслами Тоҷикистон иштирок доранд. Дар ҳар ду писарам комёбиҳои нав орзу мекунам, ки ба қуллаҳои баланд расанд, ба медали тилло сазовор шаванд. Дар рақобати ниманиҳоии вазни то 66 кило, ҳарчанд ки Эмомалӣ Нуралӣ зидди додараш Ёсин Бобокалонов зур баромад, вале дар рақобати финалӣ ӯро ҳамватани дигараш Обид Ҷебов интизор буд. Ман бо бародари худ дар тамринҳои машқӣ бисёр рақобатҳо кардам ва ӯро низ худам аз худам дида зиёдтар ба ӯ боварӣ дорам, ки дар оянда ӯ метавонад, ки парчамбардори ватани азиз бошад ва дар Олимпиада ва қаҳрамонии ҷаҳон ман аз он боварӣ дорам, ки ӯ медал хоҳад гирифт. Ёсин Бобокалонов бошад, дар навбати худ баҳри гирифтани медали биринҷӣ тавонист, ки бар Тоили Муродови туркман пирӯзӣ ба даст оварад ва сазовори медали биринҷии ин вазн шавад. Пас аз чанд фурсати медалгирии Ёсин, бародараш Эмомалӣ низ рӯи майдон шитофт ва дар роҳи гирифтани унвони қаҳрамонӣ тавонист ҳарифи сарсахташ Обид Ҷебовро шикаст диҳад. Рақобатҳо чандон душвор набуданд. Мо тайёрии худро ба қаҳрамонии ҷаҳон, иншоаллоҳ, ки мебинем дар оянда, сахт бо ҳамдигар, бо бародари худ кор карда, мо метавонем, ки номи худро дар таърихи ҷудои Тоҷикистон нависем ва аз қаҳрамонии ҷаҳон медали тилло, албатта аз бозиҳои олимпӣ мехоҳем, ки медали тилло ба даст биёрем ва парчамро баланд бардорем. Эҳсосоти падар ва модар ин як эҳсосоти хеле ногуфтанӣ аст ва ман хеле ғамгин ҳам мешавам баъзан вақт барои бохтҳоям, ки модари ман хеле зиқ мешуданду чӣ мешуданд баъзан вақт. Ҳатто дар Олимпиада, вақте ки ман дастамро травма додам, он кас 2, қариб 3 рӯз фақат гиря карданд. Худованд ба ҳамаи модарони варзишгарони тоҷик сабри ҷамил диҳад. Рақобатҳо душвор буданд. Мо низ тайёрии худро хеле хуб дида будем ва рақибои ман хеле пурқувват буданд, аммо мо тайёриро хуб дида будем. Дар рӯзи дуюми мусобиқа, ки кишвари моро 8 варзишгар муаррифгар буд, албатта, пеш аз ҳама рақобати чеҳраҳои медалгир ба мисоли Абубакр Шеров, Беҳрӯзи Хоҷазода ва Муҳиддин Асадуллоев диққати ҳамагонро сӯи хеш кашид. Вақти рақобатҳои вазни то 73 кило дар радифи пештозиҳои Беҳрӯзи Хоҷазодаву Абубакр Шеров, ҳамчунин паҳлавони ҷавон Муҳиддин Асадуллозода низ аз худ дурахшиши хоса нишон дод. Имрӯз мо, мухлисони шаҳри Роғун, ба тарафдории Муҳиддинҷон Асадуллоев дар ин чорабинӣ иштирок дорем. Сараввал ҳамаи мардуме, ки берун аз кишвар имрӯз дар ин чорабинӣ ҳузур доранд, хушомадеду хайрамақдам мегӯем. Муҳиддин Асадуллозода дар даври чорякниҳоии вазни 73 кило ҳатто тавонист, ки худи Абубакр Шеровро шикаст диҳад ва роҳашро ба самти ниманиҳоӣ ҳамвор кунад. Абубакр Шеров бошад, пас аз бохти ғайриинтизор аз Муҳиддин дар чорякниҳоӣ, зидди Вусал Қаландарзодаи озарӣ дар марҳилаи тасаллобахш зафар ёфт ва бо пирӯзӣ зидди Беҳрӯзи Хоҷазода баҳри медали биринҷӣ грандслами хонагиро барояш бо нишони ифтихорӣ ҷамъбаст кард. Ҳай, ин аввал варзиш, ҳай, варзиш бо бурду бохт варзиш аст. Ман камтарак аз сабаби весам зиёд буд. Хай, ин ягон проблема набуд, барои ки ман бой додагиам, не ки хай, камтарак ҳамин сабаб вес зиёдтарак буд. Ҳамин сабаб наши гӯштинги худам вообще камтар тяжело бад гузашт, дастон гирифтанд. Хай, чемпионат ҷаҳон аз пеш аст, барои як омодагӣ хуб мебинем, вазъи худро хуб нигоҳ мекунам ва умедворам, ки дар чемпионат ҷаҳон медал мегирам ва парчами Ҷумҳурии Тоҷикистонро баланд мебарам. Вале худи Муҳиддин дар роҳи расидан ба унвони қаҳрамонии вазни то 73 кило тавонист дар ниманиҳоӣ зидди паҳлавони узбек Ҳоҷи Акбар Тошов зур барояд ва сипас дар финали ин вазн муқобили Эрденбаяр Батзая пирӯзӣ ба даст овард. Ман, Асадуллоев Муҳиддин, дар ин мусобиқаи грандслам хеле теориро хеле хуб дида будем бо ҳамроҳи устод Абдулло Наботов, Фотеҳ Маҳмадбеков, ки дар ин мусобиқа сазовори ҷои аввал шавем. Паҳлавони монгол хеле боқувват буд. Хай, ма хеле тайёр будам, дар ин мусобиқа сазовори ҷои аввал мешавам. Монголии были 2 недели, именно с этим соперником мы работали, он боролся, мы знали друг друга. Поэтому перед чем выхода, и он то же самое говорил, что ака, мы в Монголии были, с ним боролись не раз. Мы каждый день, там две тренировки было в день, и они встречались. Поэтому мы друг друга хорошо знали. То он бросал, то этот бросал. Мы знали про восточный. Но выбрали правую руку. Получилось, что Мухиддин, сегодня его день, он выиграл его достойно. И причем весь народ ждал его. Сабаби пирӯзӣ ҳамавақт дар машқҳои саривақтӣ аст, машқҳои дастаҷамъона, ки мо тӯли 3 ҳафта зиёд шуд, ки дар клуби варзишии Ҳоҷи Шариф бо тими мунтахаб якҷоягӣ машқҳоро дар сатҳи баланд гузарондем ва омодагиҳои хуб дидем. Аз ин ба финал расидани ҳам мо боварии комил доштем. Аз якчанд вазне ки аз то имрӯз буд, ҳамаш дар вақт мустаҳкам машқҳоро иҷро кардам. Дар рақобатҳои бонувон зери вазни то 63 кило бошад, Любяна Пиавесана аллакай маротибаи сеюмӣ аз рақобатҳои Душанбе медал ба даст овард. Ин бонуи австриягӣ ин маврид тавонист, ки баҳри медали биринҷӣ бар Айва Оберани хорватӣ зур барояд. Ман ниҳоят хушнудам, зеро ҳар се мавриди омаданам ба Душанбе медал ба даст меорам. Соли гузашта ҳарчанд тилло гирифтам, ин маротиба сеюм шудам ва ниҳоят хушнудам. Медали биринҷии вазни то 70 кило миёни бонувон бошад, ба кишвари Полша рафт. Катаржина Сабирайскаи полшагӣ баҳри гирифтани медали биринҷӣ Лу Лиуи чиниро мағлуб намуд. Танҳо фикр доштам, ки барои анҷоми ин кор шонси охирин дорам, бояд то охир мубориза бурд ва хуллас муваффақ шудам. Маҳз дар ҳамон ҳолати наздикшавии ҳариф боварии комил доштам, ки аз ин усул истифода намоям. Ниҳоят комёб шудам. Намояндаи кишвари Хорватия Лара Светко бошад, унвони қаҳрамонии вазни то 70 килоро баъди пирӯзӣ зидди Келли Петерсон Паларди британӣ дар финал ба даст овард. Дар ин рақобати сарсахту тӯлонӣ иборат аз 12 дақиқа бонуи хорватӣ бо иҷроиши як партофти олӣ ахиран ба имтиёзи иппон расид. Дар ин рақобати тӯлонӣ аллакай вақти рақобатҳо дар голден скор хастагиҳоро эҳсос мекардам, вале аз ҷониби дигар ҳариф низ бемадор шуда буд. Хулас, дар давоми 8 дақиқаи рақобат дар голден скор ба худ бовар дошта будам, ки муваффақ шуда метавонам, ва билохира чунин ҳам шуд. Истифодаи чунин усулро бештар ҳам кӯшиш мекардам, вале дар ин ҳолат бо усули куллан дигар мехостам кор кунам ва намехостам, ки тариқи шидо мағлуб шавам. Яке аз комёбиҳои назарраси варзишгарони тоҷик дар рӯзи дуюми рақобатҳои Грандслами Душанбе дар вазни то 81 кило иттифоқ афтод. Ин ҳам унвони дигарбораи қаҳрамонии Сомон Маҳмадбеков буд. Ӯ то расидан ба финали вазни то 81 кило тавонист зидди Қурбон Кудиев аз тими бетараф ва Винченсо Пелигра аз Италия зур барояд ва дар ниманиҳоӣ Коте Капанадзеи гурҷиро шикаст дод. Сипас дар рақобати мушкили финалӣ зидди варзишгари бетараф аз Россия Адам Сечоев пирӯз шуд. Ман хеле шод ҳастам, ки тонистам дар ватани худам ҷои якумро ба даст биёрам. Ман мухлисо фақат тилло интизор буданд. Ман хеле хурсандам, ки тонистам тиллоро ба ҳеҷ каса надодам. Ду медали биринҷии вазни то 81 кило бошад, насиби Муродҷон Юлдошев аз Ӯзбекистон ва Коте Капанадзеи гурҷӣ гардид. Бояд ишора намуд, ки ҳар рақобати варзишгарони тоҷик дар Грандслами Душанбе чун доим бо дастгириҳои пурмавҷи мухлисон идома меёфт. Мухлисони маҳаллӣ нафароне буданд, ки дар ҳар дақиқаву сонияҳои майдондории тоҷикон фаъолии хосаи хешро нишон медоданд. Мухлисии мо, ҳатто мухлисии мо давраи Шӯравӣ, вақте ман ҳозир мебинам мухлисора, ҳамун давраи хел набуд. Бисёр мисол мерафтанд, на ҳама синни солҳо. Имрӯз мо мебинем, ки тамоми синни солҳо ҳастанд. Бибин, то он дараҷа варзиш дар ҷумҳурии мо боло рафтааст ва шавқ ҳаваси аз рӯи ҳамин аст, ки гӯштингирои мо, ё ки дар ҷудо бошад, ё дар гӯштини миллӣ бошад, зиёд шестанд, зиёд. Ин ба шарафи истиқлолият аст. Ҳақиқатан, ай вақтиш ҳавасманди спорт будам. Ёшимда гӯштин мегирифтам. Баъде ки пир шидем, не ки аммо ҳавас ҳолиам дар дил ҳаст. Метавонем то рӯзи зиндаем ҳаракат ки иштирок кунем. Хушбахтона, ман имрӯз хеле хурсанд ҳастам, ки дар ин мусобиқаи байналмилалӣ фарзанд, яке аз фарзандони ман гӯштин дар вазни 81 килограмм ва ин иди фарҳангӣ, ки барои миллати тоҷик дарвозаҳо кушода шуданд, табрик гуфта, ҳамин хел як орзу дорам, ки Тоҷикистон дар оянда дар тамоми равишҳои варзиш дар ҷои аввал бошад ва мо миллати тоҷикро ҳамчун як миллати фарҳанги баланди варзишу ақлониву касбию ҳунарӣ дошта шиносем. Билохира, пас аз баромади таърихии варзишгарони маҳаллӣ дар 2 рӯзи рақобатҳо, фурсати майдондории сангинвазнҳо ҳам фаро расид. Вале дар қиёс ба комёбии варзишгарони дигари маҳаллӣ вақти рақобатҳо баҳри медали биринҷии вазни то 90 кило, Шодмон Ризоев натавонист медал ба даст орад. Ӯ вақти рақобат баҳри медали биринҷӣ муқобили Адам Капейки чехӣ дучори нокомӣ гардид. Инҷо муҳити фавқулода аст ва рақобат, албатта, ки аз нигоҳи равонӣ ҳам бароям мушкил буд, зеро ҳама вақт рақобат зидди варзишгари мизбон мушкил аст. Ҳар вақт панҷум мешудам, вале ин маврид тавонистам, ки сазовори медал бигардам. Аз ин рӯ хеле хушҳолам. Ҷолибияти рақобатҳои майдонӣ миёни бонувони сангинвазн бошад, дар вазни то 78 кило аз ҳама бештар буд. Дар ин вазн ду медали биринҷиро Алина Боеми олмонӣ ва Кайла Исуфи аз Фаронса ба даст оварданд. Барои ин мусобиқа омодагиҳои мушкиле доштам, зеро дар сабқатҳои гузашта ҷароҳат бардошта будам. Баъди ҳафтаҳои зиёди барқароршавӣ ин мусобиқа бароям чун як санҷише буд. Натиҷаҳо ҳам нишон доданд, ки омодагиҳо пурсамар гузаштаанд. Бори дуюм дар Душанбе ҳастам ва ин ҷоро зиёд дӯст дорам. Соли гузашта мутаассифона дучори бохт шуда будам, вале ин маврид ниҳоят хушнудам, ки бори нахустин медал аз сайри ҷудои ҷаҳонӣ ба ватан бармегардам. Ғолиби вазни то 78 кило миёни бонувон бошад, намояндаи кишвари Британияи Кабир Эмма Рейд гардид. Ӯ вақти мубориза баҳри медали тиллои Грандслами Душанбе Юхао Пенги чиноиро шикаст дод. Ҳар мавриде ки дар мусобиқаи ин ҷо ширкат меварзам, дастгириҳои мухлисон маро ҳаяҷонзода мекунад. Сабқати финалӣ мушкил буд, вале билохира муваффақ шуда тавонистам. Аз миёни паҳлавонони сангинвазни маҳаллӣ бошад, яке аз чеҳраҳои муваффақ Кароматулло Ҳакимов буд, ки билохира дар сабқатҳои сайри ҷудои ҷаҳонӣ соҳиби аввалин нишони ифтихорӣ шуд. Ӯ баҳри нишони биринҷии вазни то 100 кило тавонист, ки зидди Оливер Бароти британӣ пирӯзӣ ба даст оварад. Бисёр як ҳиссиёти хуб аст, барое ки мо бисёр машқҳои дастаҷамъӣ зиёд гузашта будем ва баъд аз дастаҷамъӣ ба тайёриҳо мо нокомӣ доштем ва мо даст поё накардем ва идома додем тамринҳои худро ва натиҷаашро имрӯз шумо мебинед. Вале паҳлавони дигари номвари кишвар Ҷаҳонгир Маҷидов бошад, ҳарчанд ки то рақобати финалӣ ҳамагонро ноком кард, вале дар рақобати асосӣ зидди Ҷафар Кастоеви озарӣ аз тими Амороти Муттаҳидаи Араб дучори нокомӣ шуд. Ин ҳафта дар Грандслами Душанбе тавонистам, ки ба вохӯрии финалӣ баромада сазовори медали нуқра гардам. Аз соли 2025 сар карда ин дуюмин медали ман дар Грандслам ва як медал дар чемпионати Осиё мебошад. Ва бо ин мо дар ҷо намеистем, аз пеш моро қаҳрамонии ҷаҳон интизор аст. Бо тими мунтахаб мо машқҳои дастаҷамъиро боз давом метем ва ҳаракат мекунем, ки чунин натиҷаҳо дар чемпионати ҷаҳон ба мо муяссар гардад. Дар вазни ҷамъи 100 кило бошад, чӣ тавре интизор мерафт, паҳлавони номошинои кишвари мо Темур Раҳимов чун фаворити асосии ин вазн дониста мешуд. Ӯ баъди шикаст додани Музаффарбек Туробоев дар марҳилаи ниманиҳоӣ имкониятҳои қаҳрамоншавии хешро боз ҳам бештар кард. Дар рақобат баҳри медали тилло зидди паҳлавони озарӣ Ҷамол Ғамзатхонов низ Темур ҳеҷ мушкилии хосае эҳсос накарду чорумин нишони тиллоро дар Грандслами Душанбе ба хазинаи варзишии кишвар зам намуд. Хушбахтона ин даҳумин медали ман аз Грандсламҳо ба ҳисоб меравад. 2 тилло, 4 нуқра ва 4 биринҷӣ. Ва хушбахтона ҳар як варзишгар орзу мекунад, ки дар хона як гӯштинге гираду як гӯштинге нишон диҳад, ки то ки мардуми сарбаланди Тоҷикистон хурсанд шавад. Ва хушбахтона имрӯз ба ман муяссар гардид, ки дар шаҳри Дилорои Душанбе медали тиллоро ба даст овардам. Ҳамин тариқ, чӣ тавре ишора кардем, дуюмин Грандслами Душанбе барои варзишгарони тоҷик бо 11 медали ифтихорӣ, 4 нишони тилло, 3 нуқра, 4 биринҷӣ ва зинаи аввали ифтихорӣ аз рӯи натиҷаҳои даставӣ хотима ёфта, ҷудокорони мо аз қудратмандиву қавӣ будани хеш дар замини Душанбе садо баланд намуданд. Борҳо парафшон шудани парчами миллӣ ба хотири ин варзишгарони соҳибноми мо баҳри гирифтани натиҷаҳои ифтихорӣ дар сабқатҳои дигари ҷаҳонӣ низ ангезаи иловагӣ мебахшад.